сараввал мисли хомшорбо гӯштҳоро дар оби сард андохта то пухта шуданашон меҷӯшонем тақрибан 1 соат. акнун зербак омода мекунем ва барои зербак ман мисли ҳамун дастури қадима аз равғани зағир истифода кардам. равғани зағири ширин карда шудааст ва 100 мл баробари ним пиёла равған гирифтам. ба он 1 дона пиёзро андохта то тилоранг шуданаш бирён кардам ва 3 дона сабзиро андохтам ва 2 қошуқ рӯб ва баъдан 1 литр об андохта мош ним пиёла ва 1 пиёла нахӯд. ҳамаи инҳо қаблан тар карда шудаанд. ҳамаро андохта омехта карда ба он вобаста ба хоҳиши худатон намак андозед ва мегузорем ки ним соат биҷӯшад то моши мо пухта шавад ва то ин замон гӯшти мо аллакай омода шуд. хуб гӯштҳо пухта шудаанд. гӯштҳоро аз дег кашида мегирем ва чун хеле мулоим ҳастанд бо даст ришта мекунем. агар хоҳед метавонед аз корд истифода кунед. ва оби зербаки мо аллакай қариб хушк шудааст. обе ки гӯшт дар он ҷӯшида буд ана ҳамун обро ба зербак мерезем. ним пиёла биринҷ меандозем ва ҳамаро хуб омехта карда гӯштҳоро ҳам дохили дег мекунем ва баъдан аз рӯи хоҳиш ба он зираву зиришк илова мекунем. намакашро ҳам як бор мечашем ва 1 дона қанди сафед, чун ман дар ҳама таомҳо меандозам. ва акнун ба муддати 40-45 дақиқа дар оташи паст дам мепартоем то шавлаи мо пурра пухта шавад. ва вожаи шавла ҳам маънояш он аст ки мулоим. масалан вақте ки оши палав мулоим мешавад мо мегӯем шавла шудааст. хуб шоламошаки мо омода шудааст ва мо таоме дорем бо номи шавла ки оши ҳам мулоим чуноне ки гуфтам омад мо мегӯем шавла шудааст. аз ин рӯ шоламошак ё шавлаи бо моши моро кичирии ҳиндӣ баробар кардан чандон дуруст нест, зеро таркиби кичирии ҳиндӣ каме фарқ мекунад. мо бо гӯшт тайёр мекунем ва дар бораи кичирӣ ман дар зери видео каме маълумот гузоштам, онро бубинед, ҳатман бихонед. ва хуб таоми мо омода шудааст. шоламошак таоми серғизо, фоиданок ва хеле мулоиму осон ҳазм ҳаст ва кӯшиш кунед онро мулоим тайёр кунед то ба меъда вазнин нашавад. ва таоми зимистонӣ ҳаст, ба инсон қувват медиҳад. умедворам писандатон омад. تا ویدیو دیگر خداوند نگهبان ما شما. شبتان خوش.